салом дӯстон, ин мавсими трансферӣ дар таърихи футбол бесобиқа шуд. Танҳо ҳамин мондааст ки Марадона зинда шуда ба ягон даста пайваст шавад. Исторои саршинос дастаҳои худро иваз карданд. Криштиану Роналду ҳам ба хона баргашт. Ӯ ба маконе баргашт ки чанд сол пеш ҳамчун ситораи саршиноси футбол онро тарк карда буд. Рақси охирини худро Криштиану маҳз дар хонааш мекунад. Соли 2003 ҷавони аз Спортинг бо номи Роналду дар рақобат бо дастаи МЮ чунон бозии зебо нишон дод ки баъд аз чанд моҳ манчестериҳо ӯро ба ҳаят оварданд. Роналду бо дастгириҳои Алекс Фергюсон ба яке аз футболбозони беҳтарини олам табдил ёфт. Соли 2008 бошад, ӯ расман футболбози беҳтарини ҷаҳон шуда аввалин тӯби тиллоиро соҳиб шуд. Пас он саёҳати бузург дар Реал, аз он ҷо ба Ювентус ва дар ниҳояти кор боз ба макони худ баргашт. Имрӯз мо дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Равзанаи трансферӣ чунон шавқовар аст ки ҳама оиди рақобатҳо фаромӯш карданд. Гӯё футбол фақат аз трансферҳо иборат бошад. Аллакай ҳамин рӯз дар як қатор топ чемпионатҳо моро рақобатҳои ҷолиб интизор аст. Ювентус пас аз рафтани Роналду аввалин бозиашро баргузор мекунад. Ана дар Англия бошад, Ливерпул зидди Челси рақобат хоҳад кард. Барои шавқовартар гузаштани ин вохӯриҳо дӯстонамон аз 1x барои онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Агар шумо то ҳол регистратсия накарда бошед, пас шитоб кунед, зеро дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Пас аз рафтани Криштиану Роналду аз Ювентус, туриниҳо дар паси ҷустуҷӯи ҷойгузини ӯ шуданд. Номзади асосӣ барои бозӣ дар мавқеи Роналду футболбози 30-солаи Реал Мадрид Азар маҳсуб мешавад. Аз оғози мавсим Карло Анчелотти аз бозии футболбози белгитабор розӣ нест. Дар рақобати даври якум Карло мушоҳида кард ки Азар дар прессинг умуман ширкат намеварзад ва дарҳол Родриго ва Винисиусро барои тамрин даъват кард, то барои иваз кардани Азар омода шаванд. Ҳамчунин дар тамринҳо ҳам Азар кӯшиши зиёд намекунад ва ин боиси қаҳру ғазаби Папа Карло шуд. Ӯ ҳатто омодааст то Азарро ба ҳайати захиравӣ шинонад. Агар Эден хоҳиши бозӣ дар сафи мадридиёро дошта бошад, пас бояд Анчелоттиро бо меҳнату кӯшиш ва ғайраташ розӣ кунонад. Худи Азар дақиқан хоҳиш дорад ки идомаи корномааш дар Реал бошад. Мухлисони Мадрид аз интизориҳои бозии хуби Азар безор шуданд ва дигар умедашонро аз бозингари 30-сола канданд. Ҳамагон бесаброна омадани Килиан Мбапперо интизоранд. Трансфери эҳтимолии футболбози фаронсавӣ ба вақти бозии Азар ҳам таъсиргузор хоҳад буд. Анчелотти метавонад аз сегонаи Азар, Карим Бензема ва Гарит Бел маҳз бозингари белгитаборро ба ҳайати футболбозони навбатпой шинонад. Туриниҳо мақсади пардохти маблағи зиёдро надоранд. Онҳо мехоҳанд Азарро ба иҷора баранд. Иҷора аз чанд ҷиҳат барои Юве хуб аст. Аввал ҷиҳати молиявии масъала, баъдан ба он ҷое ки Реал бо овардани Азар афтод, туриниҳо раҳоӣ меёбанд. Агар Азар дар Турин бозии хубашро пайдо накунад, онҳо бемамоният пас аз ним мавсим ӯро ба Реал бармегардонанд. Юрген Клоп мутахассисе маҳсуб мешавад ки дар равзанаи трансферӣ кори хуб анҷом медиҳад. Футболбозонеро ки ӯ ба Ливерпул овард дар қаҳрамонии деринтизори даста нақши муҳимтарин доштанд. Ҳам Ван Дейк ва ҳам Алисон муҳимтарин футболбозон дар ғалабаи Мерсайдо чи дар Лигаи Чемпионҳо ва чи дар Премер-лигаи Англия буданд. Аммо Клоп дар бозори трансферӣ як хато кард. Ин харидории Наби Кейта мебошад. Футболбози кишвари Гана 3 сол пеш ба дастаи Ливерпул гузашт, аммо аз замони омаданаш ба даста танҳо дар 78 бозӣ ширкат варзид. Баъд аз мавсими қаҳрамонии Ливерпул ҳамагон ба суоле дода мешуданд ки клуб чӣ гуна метавонад бозии Ливерпулро рушд диҳад. Бисёре аз мутахассисон бар он буданд ки истифодаи дурусти Наби Кейта метавонад барои клуб вариантҳои навро дар марказ пайдо созад. Бозии Ливерпул аслан тавассути канорҳо ба роҳ монда шудааст. Гуфта мешуд ки барои эҷодкории бештар мутахассиси олмонӣ бояд Наби Кейтаро истифода карда тавассути маркази майдон ҳам вариантҳои зиёди тақвияти ҳуҷумҳо пайдо шаванд. Аммо ҳақиқати кор он шуд ки Наби Кейта нақши муайяни худро дар Ливерпул пайдо накард. Ӯ чӣ хеле ки бозингари захиравӣ буд, ҳамон хел боқӣ монд. Дар рӯзҳои охирини равзанаи трансферии Ливерпул омода аст то пешниҳодҳоро барои фурӯхтани Кейта қабул кунад. Нимҳиматгар бо эҳтимоли зиёд корномаашро дар Ливерпул идома намедиҳад. Ин равзанаи трансферӣ тамом нашуда дастаи ПСЖ аллакай дар андешаи равзанаи тобистони соли оянда мебошад. Ҳамлагари 22-солаи парижиё Килиан Мбаппе аз даста меравад. ПСЖ якбора ба чанд футболбоз таваҷҷӯҳи худро аз ҳозир равона карданд. Гап сари ҳамлагари Боруссия Дормунд Эрлинг Холланд меравад. Дар баробари ӯ ПСЖ мехоҳад нимҳиматгарон Пол Погба ва Эдуард Камавингаро бихарад. муҳлати шартномаи ин ду бозингар бо дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Рен тобистони соли 2022 ба анҷом мерасад.
парижиё имконияти бепул ба даст овардани онҳоро аз даст доданӣ нестанд. Пакбаро аллаке дар чанд равзанаи трансферӣ бо ПСЖ гиреҳ мезананд, аммо ӯ корномаҳои худро дар Англия бо ҷилову дурахши зиёд идома медиҳад. Камавинга дар нишонҳои абарқудратҳо аз Испания ва Англия қарор дорад. Ӯ метавонад ҳатто то охири равзанаи трансферӣ дастаи худро иваз кунад. Рен дарк мекунад ки Камавинга дер ё зуд ба дастаи сатҳи баланд мегузарад ва хоҳиши ба даст овардани маблағро дорад. Тобистони оянда ӯ бепул меравад. Ҳамчунон Пакба бо мондани ӯ дар Манчестер ҳеҷ кас бовар надорад. Дар бораи имзои шартномаи нав бо МЮ бозингари фаронсавӣ андеша накардааст. Эрлинг Холанд ҳам мисли Мбаппе мехоҳад дар маркази ҳамаи чиз бошад. Ӯ бояд нафари асосӣ бошад. Маҳз барои ҳамин гузариши ӯ ба ПСЖ эҳтимоли кам дорад. Он ҷо ситораҳои Месси ва Неймар ӯро ба сояи худ нопадид мекунанд. Агар Флорентино Перес Мбапперо ба Мадрид биёрад, онҳо дар пайи шикори Холанд мешавад. Ду бозингари беҳтарини насли нав метавонанд галактикоси муосирро дар Мадрид ташкил намоянд. Саҳари 27 август ҳамагон бовар бар он доштанд ки ҳамлагари португалӣ ба Манчестер Сити мегузарад. Баъд аз 10 соат ҳамаи чиз тағйир ёфт. Манчестер Юнайтед ба шикори легендаи худ баромад. Як занги телефонӣ сер Алекс Фергюсон ва суҳбати кӯчак бо Оле Гунар Солшер барои Роналду басанда буд то ӯ розигиашро барои баргаштан ба Олд Траффорд бидиҳад. Бисёртар ин трансферро камбеки аср мегӯянд. Пас аз расман эълон шудани трансфери Ром ба МЮ, эйфорияи он паси сар шуд. Футболдонҳо ба андеша фурӯ рафтанд ки дар ҳамин вақту соат Роналду барои МЮ лозим аст ё ин ки не. Ин трансферро ҳар гуна метавон баҳо дод. Аз нуқтаи назари маркетинг ин муваффақияти бузург аст. Барои мухлисони МЮ ҳамин равзанаи трансферӣ беҳтарин дар чанд соли охир ба ҳисоб меравад. Омадани Роналду дили миллионҳо мухлиси дастаро дар саросари олам шоду масрур мегардонад. Аммо ҳамаи ин берун аз майдони сабзи футболист. Дар майдон Роналду дар ҳамин Манчестер Юнайтед ба чӣ кор қодир хоҳад буд? Бале, маълум аст ки будани Роналду дар майдони ин кафолати 25 гол дар як мавсим аст, аммо то кадом андоза ӯ ба даста дисбаланс меорад. Аз як ҷиҳат метавон гуфт ки МЮ шояд ягона дастаест ки Роналду бо сабқи бозиаш он ҷо мувофиқ гирад. Дастаи шаҳри Манчестер як қолаби бозии муайян надорад. Сулшер бозии дастаро вобаста ба тактикаву шеваи рақиб роҳандозӣ мекунад. Роналду дар ин сабқ як вазифа хоҳад дошт: гол задан. Аз удаи ин кор Криштиано дар синни 36 солагиашам бо сарбаландӣ мебарояд. Ӯ мавсими гузашта дар серия аз Лукаку бештар гол зад ва беҳуда нишонзани беҳтарин нашуд. Аз тарафи дигар бояд гуфт ки ҳар он чизе ки Сулшер то имрӯз дар МЮ бунёд кард, метавонад онро фаромӯш кунад. Омадани Криштиано ҳамаи онро барбод мезанад. Сулшер ҳамакнун ба Криштиано назар андохта бозиро бар роҳ мемонад. Гузашта аз ин МЮ айни ҳол шумораи зиёди ҳуҷумкунандаҳоро дорад: Роналду, Решфорд, Гринвуд, Кавани, Марсиал, Санчо. Чанд сол пеш барои рушди Гринвуд Манчестериҳо Санчес ва Лукакуро фурӯхтанд. Омадани Роналду маънои онро дорад ки акнун ё Решфорд ва ё Гринвуд дар ҳайати захиравӣ мешинанду анҷоми корномаи Роналдуро интизор мешаванд. Як нуқтаи дигар ҳам ҳаст: Сулшер бо футболбози дорои чунин хислатҳо то ҳол кор накардааст. Муносибати онҳо чӣ гуна хоҳад буд? Ин ҳам суолест ки посух талаб мекунад. Вазифаҳои Сулшер акнун зиёд шуданд. Истифодаи дурусти Роналду дар майдони футбол ва муносибати судман берун аз он Манчестер Юнайтедро метавонад дастае созад ки дар ҳамаи фронтҳо мубориза мебарад. Роналду дар баробари гирифтани вақти бозии ҷавонон метавонад барояшон намунаи ибрат бошад. Онҳо Роналдуро дида муносибати дуруст ба футболро хоҳанд омӯхт. Новобаста ба ҳамаи мушкилиҳои дохили майдони футбол ки пас аз трансфери Криштиано коршиносони соҳа аз он мегӯянд, мо дар бораи яке аз футболбозони беҳтарин дар таърих ҳарф мезанем. Агар имконияти ҷалби чунин футболбоз бошад, пас чаро он бояд истифода нашавад? Трансфери Роналду дар саҳифаҳои интернетӣ ҳазлу шӯхиҳоро ҳам зиёд кард. Яке аз ин беҳтаринҳо чунин аст: Челси Лукакуро баргардон, Манчестер Юнайтед Роналдуро, Арсенал бояд Беднеро дубора ба ҳаят биёрад. ҳамчунин акси мухлисони ҳиндуи Манчестер Юнайтед ки ҳамеша дар бозиҳои даста ширкат мекунанд, овардаш даст ва сабаби асосии камбеки Роналдуро дар онҳо арзёбӣ мекунанд. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.